маъозидун 26 декабри соли 1893 дар устони Ҳунони Чин чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. даврони кӯдакии ӯро қарни таҳқир мегуфтанд. ин даврае буд ки қудратҳои аврупоӣ ва ҷопон ба чин сар дароварда буданд. онҳо тамоми имтиёзоти тиҷоратиро аз мардуми чин гирифта буданд. дар он рӯзҳо бемориҳо зиёд мешуданду шӯришҳо авҷ мегирифтанд. падари маъозидун кишоварзи нисбатан сарватманде буд. маъозидун аз кӯдакӣ китобдориву донишандӯзиро дӯст медошт. ӯ 14 сола буд ки падараш ба ӯ пешниҳод намуд, то ки издивоҷ кунад. маъозидун аз ин кор сарпечӣ карду аз хона рафт. вай 18 сола буд ки ба сиёсат пайваст. соли 1911 дар чин шӯриш зидди императорӣ ба вуқӯъ пайваст ки маъозидун дар қувваҳои инқилобии он буд. соли 1918 маъозидун роҳии шаҳри Пекин гардид. ӯ дар он ҷо бо китобҳо ва идеологияи Карл Маркс ошно гардид. бадин восита маъозидун дар миёни коммунистон ҷойгоҳи хосе пайдо кард. саҳми маъозидун барои таъсиси ҳизби коммунистӣ дар соли 1921 дар чин хеле арзанда аст. маъозидун дар кораш бештар ба деҳқонон такя мекард ва иттиҳодияҳои коргариро ташкил медод. дар дохили чин мухолифатҳо сар заданд ва ҷанги шаҳрвандӣ оғоз шуд, ки он 20 сол давом ёфт. аз соли 1930 маъозидун фармонеро содир намуд ки касе ба ҳизб хиёнат кунад, ҷазои сахте хоҳад дид. метавонем гӯем ки маъозидун аллакай аз солҳои 1935 роҳбарии ҳизбро дар даст дошт. соли 1937 маъозидун бо мухолифони худ як шуда ба муқобили ҷопониён меҷангид, зеро онҳо ба сарзамини чин сар дароварда буданд. то соли 1949 идораи чин дар дасти коммунистон буд. моҳи октябри соли 1949 маъозидун чинро ҷумҳурии халқии чин ва озод эълон намуд. вақте ки маъозидун ба сари қудрат омад, чин 500 миллион аҳолӣ дошт. то соли 1976 дар чин сатҳи саводнокии мардум ба 70% омада расид. маъозидун сараввал издивоҷи иҷбориро қатъиян манъ намуд. вай заминдорону сарватмандонро ба дарға кард. соли 1958 маъозидун барномаи ҷаҳиши бузургро ба роҳ монд. маъозидун дар баромадҳои худ сиёсатҳои ғарбро таҳқир мекард. дар соли 1961 маъозидун аз тағйири сиёсатҳои худ ҳарф зад. дар конференсияи 7000 нафараи соли 1962 муовинаш аз маъозидун интиқод кард.
соли 1966 маозидун боз пои худро ба сиёсати васеътар овард. соли 1968 маозидун ба нерӯҳои худ амр намуд ки шӯришҳои дар мамлакатшударо бераҳмона пахш кунанд. дар ибтидои солҳои 70-уми қарни 20 саломатии маозидун оҳиста оҳиста бад мешуд. дар ниҳоят роҳбари бузурги Чин маозидун моҳи сентябри соли 1976 аз олам чашм пӯшид.